салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони азиз. Бародарон, имрӯза наварда 10 та мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои арзон ва беҳтарин ҳастанд. Дар 1 дақиқаи аввали видео бародарон ҳамаи мошинҳои фурӯшии имрӯзаро пешкаши шумо мегардонем. Бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонамори мо лайк гузоред. Дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор астед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номрои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд, сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо бошад видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилиста карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза рафтем. Opel Vectra B яъне дути аста бародаро. соли барои 16 сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 коробка передачаш автомате дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро, мотор 1.6 16 клапана астак, гази Евро 4, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, родной краска, салон тоза, задагӣ пусдагии умуман надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад бародаро. сабаби фурӯхтанаш мегӯяд қарз дорем, пул дар кушодагӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе нарша 40 000 сомон мегӯяд. дигар арзон намешавад бародаро. ахирон наршай рақамаш рӯи экран мебурояд. имо WhatsApp дорад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Mercedes Benz соли барои 1995 сӯзишвории дизел, кузов седан, объёмаш 2.5 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтарин, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. нав мотор кардагиай, танҳо ҳуҷҷатош буд шудагианд. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нарша 37 000 сомон мегӯяд бародаро. бо арзонша мекардай. рақамаш рӯи экран мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Kia Carnival соли барои 2002 сӯзишвории дизел, кузов универсални, объёмаш 2.9 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, кам расход, дар 8 литр 100 км мегарда. яксола ҳуҷҷат дорад. 2 та баллони нав, 2 та баллони 50%, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. танҳо бампери пеш мегӯяд камтар кор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восеъ. нарша 31 000 сомон мегӯяд бародаро. бо арзонша мекунад. вариантҳои алиширам ҳастай. рақамаш рӯи экран мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, мошин 8 ҷойи нишаст дорад, ғайр аз шофёр. Opel Vectra B соли барои 1995 сӯзишвории танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бародаро беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, задагӣ пусдагии умуман надорад. лук дорад, кондитсионери, электропакет ҳамаш 100%, баллоно 80%. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 27 000 сомон мегӯяд. бо арзонша мекунад. рақамаш рӯи экран мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra B соли барои 1997 сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 16 клапана аст бародаро.
коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. Мотор коробкаи ходовой 100% родной краска, салон тоза, срочно фурӯхта мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 29 000 сомон мегӯяд, бо арзоншон мекунад. вариантҳои алишерам ҳаста бародарон. рақамаш рӯи экрана мебурад. марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон падилитсия кунед. раҳмат бародарон барои дастгириятон. Opel Vectra B соли бароиш 1996, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ягон камбудӣ надорад. мотор коробкаи ходовой 100%, 3 моҳа ҳуҷҷат, баллоно 50%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 23 000 сомон мегӯяд, бо арзоншон мекунад. касоне ки харидори аниқ бошанд, рақамаш рӯи экрана мебурад. марҳамат занг занед, маълумотҳои дигарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ Приора аст бародаро. соли бароиш 2008, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 16 клапана аст. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионери, электропакет, задни камера, монитор ҳама қоидаи бародаро. мотор коробка ходовой ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 27 000 сомон мегӯяд, бо арзоншон мекунад. вариантҳои алишерам ҳастанд. марҳамат бародарон, рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародарон, хемишонҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ВАЗ Приора соли бароиш 2007, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионер дорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 26 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад, бо мегӯяд арзоншон мекунем. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2107 соли бароиш 2000, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.5. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд мотор коробкаи ходовой ҳама 100%, баллонош миёна ҳастанд. ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 7000 сомон мегӯяд. рақамаш рӯи экрана мебурад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2107 соли бароиш 2000, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.5. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. 4 та баллони нав, самбуфер, ҳама қоидаӣ мегӯяд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 7400 сомон мегӯяд, бо арзоншон мекунад. рақамаш рӯи экрана мебурад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. агар ҳам хеле мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраҳои имо ватсапи мо
صورت و معلوماتش رو روان کنید. در ویدیو آینده حتما پیشکشی خریداران میگردانیم. و کسانی در کانال مهمان هستند خواهش میکنیم ابونه شدن رو فراموش نکنید و امکان باشه ویدیو ما را در ایمو و واتساپتون پادلیست کنید. رحمت برادران، برای دستگیری برای لایک پادلیست کردنتون از دستگیری شما میندور هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیر تا ویدیوهای آینده.